ассалому алайкум тамошобинони азиз, ток-шоуи Печутоби замонро оғоз менамоем. Хушбахтии оила дар чист? ин саволи асосӣ ва унвони имрӯзаи ток-шоуи Печутоби замон аст. меҳмонони азиз ба студияи телевизиони Симои Мустақили якум хуш омадед. ман таклиф мекардам ки аввал навори барномаро тамошо кунем, сипас суҳбат мекунем. марҳамат, таваҷҷӯҳ кунед. ҳаргаҳе дерои ҷонам беқарорат мешавам, бо ду чашми чордоим интизорат мешавам. رشک مکن ای جانی من رشکیدن آید بهر چی من فقط یاری تویم رنجیدن آید بهر چی از تو جدا نمیشم من به وفا نمیشم با یاری به محبت من آشنا نمیشم دوست می‌دارم تو را یا و تو هستم منم زار لیکن التجا دارم مادرم را میازار خوش دامن جان خوش دامن کلین شدم برایت خوش دامن جان خوش دامن کلین شدم برایت لبک گفته در تاست دوم به هر صدایت به مثل مادری جان بگردم از خفایت. суруду таронаҳои лирикӣ бозгӯ ва тарғибкунандаи зиндагии мардум мебошад. ин гурӯҳи сарояндагон маҳз ба хотири пешгирии хушунат дар оила, мустаҳкамии пояҳои оиладорӣ, эҳтирому ҳамдигарфаҳмӣ месароянд. мазмун ва муҳтавои сурудҳояшон барои бедор намудани муҳаббат нисбати оила, дӯстдорӣ, вафодорӣ мусоидат мекунад. ҳадаф тарғиби бунёд ва нигоҳдории оилаҳои солим аст. аммо новбаста ба ин хушунат дар оилаҳо бештар гардидааст ки инро мутахассисону ҷомеашиносон ба пандемияи коронавирус рабт медиҳанд. муроҷиати занони осебпазир ва хушунат дида ба Ташкилоти ҷамъиятии занон Гулрухсор низ давоми соли 2020 бештар шудааст. соли 2019 1489 муроҷиат, 2020 2032 муроҷиат расман ба қайд гирифта шудааст ки ин дар муқоиса 534 муроҷиат бештар мебошад. давоми 11 моҳи соли 2020 872 муроҷиат тариқи телефони боварӣ қабул гардидааст. 1096 муроҷиат дар асоси мусоҳибаи рӯбарӯ бо кормандони ин ниҳод ба қайд гирифта шудааст. ҳамчунин дар машварати сайёр ва оилавӣ 5 ҳолати муроҷиат аз ҷониби хушунатдидагон қабул шудааст. аз паноҳгоҳҳои муваққатии ташкилот бошад давоми 11 моҳ 51 нафар истифода намуданд ки 31 нафари онҳоро кӯдакон ташкил медиҳанд. сабабҳои асосии муроҷиаткунандагон ин зӯроварӣ дар оила ва хушунат ба ҳисоб меравад. мутахассисон асосан ба муроҷиаткунандагон аз рӯи хоҳиш, ёрии равонӣ, ҳуқуқӣ ва ҳамчунин иқтисодӣ мерасонанд. хушбахтона сатҳи ҷудошавӣ дар вилояти Суғд рӯ ба коҳиш ниҳодааст. лолахон Файззода сардори шӯъбаи раёсати асноди ҳолати шаҳрвандии вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд иттилоъ доданд ки давоми 11 моҳ 3320 оилаҳо расман ҳош хӯрдааст. вайрон шудани оилаҳо дар вилоят дар муқоиса бо ҳамин давраи соли 2019 609 ҳолат кам аст. сабабҳои асосии ҷудошавӣ ин якдигар нофаҳмӣ, хушунат ва хиёнати яке аз аъзои оила аст. саҳнаи ҳунар ҳарчанд инъикоскунандаи ҳаёти мардум бошад ҳам, лекин воқеияти зиндагиро кушода наметавонад. ای خدا کاش که هیچ آئیله ویران نشود کودکانی بیگناه در کوچه سرسان نشود کار شیطان جدا کردن هر آئیله است کار شیطان جدا کردن هر آئیله است ای خدا آدمی بازی چه شیطان نشود. кадом монеаҳо боиси хуб пеши роҳи хушбахтии оиларо мегиранд? имрӯз мо дар бораи хушунат гап зада истодаем, яъне хушунати хонаводагӣ ва воқеан ҳам барои хушбахт шудани оила нами хушунат ҳам як монеаи бузург эҷод мекунад. дуруст? ҳамаи мо хуб медонем ки ҳамасола шурӯъ аз санаи 25 ноябр то санаи 10 декабр дар тамоми дунё ҳамчун рӯзи умумиҷаҳонии мубориза бар зидди зӯроварӣ нисбати занон таҷлил карда мешавад. аслан гирем масъалаи зӯроварӣ яке аз масъалаҳои мубрам мебошад ки шӯъбаи кор бо занон ва оила бо дарки муҳимияти ин масъала ҳамарӯза
корбарӣ ва ба ин масъала таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамояд ва дар ин самт якҷоя бо тамоми субъектони пешгирикунандаи зӯроварӣ корҳои назаррасро ба анҷом расонида истодааст. аслан гирем хушбахтии оилавии чист. оилаи хушбахт ҳамон оилае мебошад ки дар он оила зӯроварӣ набошад. бо назардошти он ки оила рукни муҳими давлатдорист, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ин масъала диққати махсус зоҳир намуда ва яке аз самтҳои асосии фаъолияти ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, вилояти суд ва шаҳри Хуҷанд маҳсуб меёбад. ва албатта бо дастгирӣ ва ташаббусҳои сарвари давлат барои заминаи ҳуқуқӣ фароҳам овардан ба ин масъала як қатор қарору қонунҳо, барномаҳои давлатӣ ва стратегияҳо қабул ҳам карда шудаанд. мо медонем ки ҳанӯз 19 марти соли 2013 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи пешгирии зӯроварӣ дар оила қабул гардидааст ва дар заминаи ин соли 2014 барномаи мукаммали давлатӣ дар бораи пешгирии зӯроварӣ дар оила ба тасвиб расидааст ва он як қатор нақша чорабиниҳо ҳам дар ин замина роҳ андозӣ гардидааст. имрӯз дар Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон гуфта мешавад ки мардону занон, яъне моддаи 17 ба қайд гардидааст ки мардону занон баробарҳуқуқ ҳастанд ва дар раванди баробарҳуқуқи мардону занон имрӯз ҷумҳурии Тоҷикистон ба як қатор муваффақиятҳо ҳам ноил гардидаанд. имрӯз занону бонувон ба ҷуз оне ки модар ҳастанд, пешбурди оила, рӯзғордорӣ, тарбияи фарзанд, имрӯз онҳо боз ба корҳои давлатӣ, яъне дар ҳама самтҳо гуфтан мумкин аст ки дар баробари мардон фаъолияти густарда ва босамар доранд. нобаста ҳамаи он тадбирҳое ки имрӯз андешида шуда истодааст, дуруст гуфтед муҳаббатхон, имрӯз зӯроварӣ дар оила мутаассифона ҷой дорад ва албатта имрӯз занон бештар ҷабрдидагони анамин хушунати хонаводагӣ зӯроварӣ дар оила гардида истодаанд. вобаста яъне аз ҳолати оҷизӣ имрӯз ба занон дигар аъзоҳои оила низ зӯроварӣ карда истодаанд ки яке аз сабабҳои пошхӯрии оилаҳо яъне зӯроварӣ дар оила мебошад. дар шаҳри Хуҷанд 88 оилаҳои ноустувор аст ки яке аз самтҳои асосии фаъолияти мо дар якҷоягӣ бо раисони маҳаллаҳо, раисони шӯрои кор бо занон ва оила ва нозирони минтақавӣ мо имрӯз ба ҳар як он оилаҳо ташриф оварда оиди вазъи рӯҳии он оилаҳо огоҳ мегардем. албатта вақте ки мо зӯроварӣ мегӯем, инҷо намудҳои зӯроварӣ ҷой дорад ки бисёртар аз ҳама метавон гуфт ки бадтарин намуди зӯроварӣ ки имрӯз нисбати занҳо раво дида мешавад ва ба оқибатҳои нохуш оварда мерасонад, ин зӯроварӣ равонӣ мебошад. завқу хурсандӣ, инро шумоён хуб медонед, бештар дар доираи оила ҷараён мегирад. вақте ки ҷанҷол сар мезанад, он аз хона кӯшиш мекунанд ки ҳатто берун бароранд ва он омада то остонаи ташкилоти шумо ҳам мерасад ва гӯё аъзоёни оила бахусус зану шавҳар фикр мекунанд ки бо ҳамин ҳаёт тамом аст ва бо ҳам тезу тунд мешаванд ва албатта хушунат ҳам инҷо сар мезанад. дуруст аст? анакун таҷрибаи шумоён чиро нишон медиҳад? марҳамат. ташкилоти ҷамъиятии маркази занон Гулрухсор таи 24 сол аст ки ба занон, духтароне ки ба ҳолати бӯҳронӣ гирифтор мешаванд, машварати равонӣ, равоншинос, ҳуқуқшинос ва кормандони иҷтимоиро ба таври ройгон ва махфӣ мерасонад. дар ҳақиқат дуруст қайд кардед, вақте ки дар оила хушунат мешавад ё ҷанҷоли оилавӣ мешавад, баъд онҳо ба мо муроҷиат мекунанд. бештари занҳое ки ба ҳолати бӯҳронӣ гирифтор мешаванд, онҳо худбаҳодияшон паст мешавад, дар ҳолати бӯҳронӣ қарор доранд, ба мо муроҷиат мекунанд. акнун аз тарафи кормандони марказ пеш аз ҳама ҳамин зан ё духтаре ки дар ҳолати бӯҳронӣ ба мо муроҷиат карда буд, аз ҳолати бӯҳронӣ бароварда мешавад. вазифаи аввалин дараҷаи мо ҳамин аз ҳолати бӯҳронӣ баровардан ва баъд барои роҳи ҳалли муаммои ӯ кӯмак расондан. албатта занҳое ки ҷабрдидии хушунати хонаводагӣ ҳастанд, таҷрибаҳои маркази занон Гулрухсор нишон медиҳанд ки аксарияти онҳо аз ҷиҳати иқтисодӣ побанд ҳастанд ба шавҳарони худ, яъне ҷои кори асосӣ надоранд, маълумоти кофӣ надоранд ва вақте ки курсҳои реабилитатсионӣ барқароршавиро мегузаранд, вақте ки машварат мегузаронанд бо равоншинос, ҳамчунин вақте ки ҳуқуқҳои худро мефаҳманд,
аллакай онҳо дигаргун мешаванд ва ба ҳаёти худашон бо дигар чашм нигоҳ мекардагӣ мешаванд. яъне вақте ки зан ба мо муроҷиат мекунад, пеш аз ҳама ин кӯмаки мо аз ҷиҳати равонӣ аст. ва агар ба зан ниёз пайдо бошад ки ба паноҳгоҳ қабул кунем, баъд мо метавонем ҳамроҳи кӯдаконашон ба паноҳгоҳ қабул намоем. ин ҳам бошад тибқи қоидаҳои дохилии паноҳгоҳи муваққатӣ ба муҳлати 14 шабона рӯз. вале баъзан ҳолатҳое мешавад ки дар асоси қарори консилиум ин муҳлат зиёд карда мешавад ва аз тарафи равоншинос барои кӯдакон дар алоҳидагӣ, барои занон дар алоҳидагӣ курсҳои реабилитатсионӣ барқароршавӣ гузаронида мешавад. аслан агар гӯем агар ҳамин ба паноҳгоҳ мо категорияҳои гуногунро дорем ки киро қабул мекунем ва киро мо қабул карда наметавонем. Киро қабул мекунем, яъне занҳое ки ҷабриди хушунати хонаводагӣ бошанд, занҳое ки дар ҳолати буҳронӣ қарор дошта бошанд ва занҳое ки дар ҳолати ҷудошавӣ қарор шуда бошанд. Онҳоро қабул мекунем. ва киҳоро қабул намекунем? Киҳоро қабул намекунем? Онҳое ки дар ҷустуҷӯ бошанд, дар ҷустуҷӯи ҷиноӣ қарор дошта бошанд, бемориҳои сироятӣ дошта бошанд, чунки мо онҳоро дар ҳамкорӣ бо раёсати тандурустии вилоят аз ташхис мегузаронем ва онҳое ки ба бемории рӯҳӣ гирифтор бошанд, онҳоро қабул карда наметавонем. фаҳмо. акнун таҷрибаҳо чиро нишон медиҳанд марҳамат ба андешаи шумо умуман кадом омилҳо боиси сар задани ҳамон хушунат дар хонавода мешавад? марҳамат, таҳлилҳои шумо. зӯроварии ҷисмонӣ, зӯроварии равонӣ, зӯровариҳои иқтисодӣ, ҳамин ҳолото ҳастанд ки доимо ҳамарӯз дар фаъолияти кори нозирони минтақаи милитсия, нозирон оид ба пешгирии зӯроварӣ дар оила фаъолият мебаранд ба назар мерасад. асосии ҳолатҳои сар задани зӯровариҳои дар оила ин зӯроварии ҷисмонӣ аст. нофаҳмиҳо дар байни оила, зану шавҳар, яъне ки таъсири дигар узви оила ба ҳамин зану шавҳар мерасад. мисол ки хушдоман, ҳолати шахсони сеюм, хушдоман ё падарарӯз, ҳамашон ҳамин шахси сеюм ки ҳамин вобаста ба оила, яъне онҳо таъсиррасон, омилҳои таъсиррасон пеш аз масалан сарзадани хушунат шахси сеюм ҳисоб мешаванд. ва вақте онҳо воқеан ҳам ҳамин ҷо медонед як чизи дигар ба хотирам омад. мо гуфта метавонем ки ҳамин қолабҳои шахшудаи кӯҳна, яъне стереотипҳо ҳам боиси сар задани ҳамин хушунат дар оила шуданаш мумкин. масалан мегӯянд ки ман ҳам будам, ту барин, ту ҳам меши, ман барин, яъне дар вақташ ман кардам ҳамин корро, ту ҳам бояд кунӣ. масалан 20 сол 30 сол қаблина бо он давраҳо имрӯзро муқоиса мекунанд. дуруст? масалан бештар кадом намуди зӯроварӣ? инҷо гуфта истоданд ки зӯроварии хуб равонӣ бештар мушоҳида мешавад, иқтисодӣ, ҷисмонӣ. кадоме аз инҳоро шумо дар таҷрибаи кориятон бештар рӯбарӯ шудед? хушунат чист? хушунат ин зӯроварии як шахс нисбати як шахси аз худаш беқувваттар мебошад. дар инҷо мо ба решаҳои ин зӯроварӣ дар куҷост? мо ба тарбияи кӯдак эътибор доданамон лозим мебошад. агар мо кӯдакро бо меҳру муҳаббат тарбия карда натавонему, ӯ зӯри исканҷа, зӯри таҳқир, тана, зӯри зероварии падару модар ё дигар аъзоёни оила калон шавад, агар ӯ вақте ки калон мешаваду бақувват мешавад, нисбати оилаи худ раво мебинад, дар атрофи худ ӯ мековад, компенсатсия мековад. Компенсатсия мековад, ана ҳамон аламзадагии худро ба ки равона кунад. ана ҳамин ҷода аллакай зӯровар пайдо мешавад ва ӯ метавонад ҳатто нисбати модараш, ҳатто нисбати хоҳару додараш, ҳам бисёртар нисбати ҳамсараш зӯроварӣ кунад. дар бораи намудҳои зӯроварӣ аллакай гуфта гузаштам. ғайр аз ин метавонад майзадагии шавҳар, нашъамандии шавҳар, хиёнат, дузанагӣ, никоҳи мусулмонӣ, дар муҳоҷират дурандароз рафта гаштана омада, дар ҳамон муҳоҷират оиладор шудани мардҳо низ сабабҳои зӯроварӣ шуда метавонад. ва имрӯз яке аз муаммоҳои нав ин муаммои бемории COVID-19 мебошад. яъне ба миён омадани ҳамин беморӣ боиси бештар шудани хушунат дар оила гардид. дар бораи ҳамин чиз гуфтанӣ ҳастам ки аллакай то ҳамирӯз 2032 нафар занҳоро қабул кардем. мо байни 11 моҳ ба
ин 543 нафар изофатар мебошад бештар ба солҳои гузашта. 59 нафарро мо ба паноҳгоҳи маваққатӣ қабул кардем. бо 4 кӯдак ҳатто мо қабул кардем занҳоро. акнун ҳамин ковид-19 сабаб бо чӣ сабаб, мана ҳозир шумо савол пайдо шуд, гуфтед ки бо чӣ сабаб бештар шуд. вақте ки беморӣ пайдо шуд, дар аҳолӣ тарс пайдо шуд. тарс нисбати саломатии худашон, тарс нисбати наздиконашон, тарс нисбати дар бораи он ки ягон наздики худашонро гум накунанд. ва сатҳи иқтисодии оила аз аввалаш ҳам пасттар шуд, зеро ки баъзе оилаҳо рӯзмарра рӯз мегузаронанд. ғайр аз ин оила дар як ҷои маҳдуд ҷамъ шуд. ҳама самоизолясия кардку, худро иҳота кардан ва дар як ҷои маҳдуд ҳама ҷамъ шуданд ва ин ҳам сабаби муноқишаҳои оилавӣ шуд. хушунат бештар нисбати занон ба мушоҳида мерасад, ҳолон ки конститутсия баробарҳуқуқии марду занро кафолат додааст. пас инҷо мо чӣ кор кардан мо мумкин аст? чаро ҳамин ҳолат рух медиҳад? занҳо солҳои тӯлонӣ ба зӯроварии равонӣ ва инчунин ҷисмонӣ низ гирифтор мешаванду, локин анъанаҳои миллӣ ва ё ин ки қолабҳои шахшшуда ва ё ин ки сири оилаашонро ба берун набаровардан, ё ин ки вобаста ба бекор нашудани акти никоҳашон ба ягон мақомоти ҳифзи ҳуқуқ муроҷиат намекунанд. зеро ҳисси тарсошон ҳаст ки оянда чӣ кор мекунем, масалан дар вақте ки оилаам бекор мешавад, ман ба куҷо меравам, фарзандонамро чӣ гуна таъмин мекунам, ба дар куҷо зиндагонӣ мекунанд. ҳисси тарс бисёртар ҳаст дар занҳо, бинобар ҳамин ба дигар мақомотҳо муроҷиат намекунанд ва инчунин сири оилаи худро берун баровардан намехоҳанд. яъне таҷрибаҳои мо нишон медиҳад ки дар баъзе ҳолатҳо вақте ки занон ба мо муроҷиат мекунанду аз ҳуқуқҳои худ бархӯрдор мешаванд, мо мефаҳмонем ки ту ҳуқуқ дорӣ тибқи қонун дар бораи пешгирии зӯроварӣ ва инчунин дигар қонунҳои амалкунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон ту ҳуқуқ дорӣ ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ муроҷиат кунӣ, ҳуқуқҳои худро барқарор кунӣ. вале занҳо мегӯянд ки мо ба ягон мақомот муроҷиат намекунем, зеро шавҳаронамон ё ин ки дигар аъзои оила намехоҳанд ки сирри оилаи мо ба берун баромада бошад. бинобар ҳамин ва ҳатто аз ҳамон ҳуқуқҳояш истифода кардан, дифоъ кардан намехоҳад, чунки метарсад ва медонад ки агар дар занҳо ин амали вай боиси шояд боз ҷанҷоли бештар шавад, ҷанҷоли бисёри оилавӣ мешавад, чунки занҳо мегӯянд ки вақте ки мо ба мақомот муроҷиат кунем, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, шавҳаронашон ҳамин зӯровариро дучанд мекунанд дар оянда. яъне метарсанд аз ҳисси тарсашон. хуб, акун нигоҳ кунед, ҳамин гуфтаҳои муаллимаро тасдиқ карда метавонед? воқеан ҳам ҳамин тавр аст? масалан вақте ки зан аз ҳуқуқҳои худ дифоъ мекунад, ҳолати ҳамон оила, яъне вазъияти ҳамон оила боз тезу тунтар мешавад. хуб, таҷрибаҳои шумо чиро нишон дода истодааст? албатта, чӣ хеле ки гуфта гузаштанд, бисёри занҳое ки аз тарафи шавҳарашон зарар мебинанд, ҳам зарари ҷисмонӣ ва рӯҳӣ, баъзе оилаҳо ҳаст ки намешавад то ҳамин муроҷиат накунанд нозири минтақавӣ ё ки корманди милитсия, яъне шавҳараш боз ҳамин зӯроварӣ кардан мегирад нисбати зан. ин баъзе ҳолатҳое ки биёянд муроҷиат кунанд, раванд нозири минтақавӣ беҳтар мешавад. шумоён аз ҷониби худ кадом корҳоро иҷро карда истодед то ки пеши роҳи ҳамин ҳолат гирифта шавад? ман тӯли 2 сола ки яъне ман кору фаъолият мекунам дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри хуҷанд. соли 2019 88 оилаи носоҳо ба қайд гирифта шудааст ва соли 2020 бошад, яъне 93 оилаи ностувор ба қайд гирифта шудааст. ҳамо оилаҳое ки ба қайд мегирем ки мисол ҳамо оилада бисёр ҷанҷолӣ нисбати яъне ҳамсар бисёр зӯроварӣ мекунад ё яъне хушдоманон нисбати келиншон бисёр зӯроварӣ мекунанд. ман бисёр зӯроварӣ дар ҳамин вақтҳо бисёр дида шудааст ки мисол занҳо пеши ман барои он мебиёянд ки мисол ҳамун шавҳарошон яъне аз ҳисобе ки иқтисодияшон шароитшон бисёр бад аст ва мисол мебиёянд мегӯянд ки
дар вақти зиндагӣ кардан мо мисол ҳамун шавҳар мисол вақти дер омадан хонада ё ягон чизи хӯрок пухта овардан, яъне ягон хӯрок хонада намеёрад. ва масалан бо 1, 2, 3 суҳбат шумо метавонед ки ҳамун оиларо ба созиш оред. баъзе мисол оилаҳое ҳастанд ки мо мехоҳем ки ваё ба созиш бароянд, лекин баъзе оилаҳое ҳастанд ки намехоҳанд зиндагӣ кардан. ҳисобе ки мисол мегӯям мо 14 сол зиндагӣ кардем, дар вақти 14 соли зиндагӣ карданмон шавҳарам маро лату кӯб кард, аз ҳисобе ки зиндагиам яъне фарзандом дар бадар нашавану ман ягон мақомот шикоят накардам. анакнун нигоҳ кунед, духтур биёд ба суҳбат ҳамроҳ шавед. вақте ки хуб дар оила зӯроварӣ аст, албатта ин ба саломатии пеш аз зан бетаъсир намемонад ва аз ҷумла саломатии солимии тамоми аъзоёни оила. акнун вақте ки ин хел хушунат давом мекунад ё дар оила воқеан ҳам мо мебинем ки зӯроварии иқтисодӣ аст, равонӣ аст, ҷисмонӣ аст, вай оила чӣ хел оилаи солим буда метавонад? масалан шумоён табибон кадом ҳолатро мушоҳида карда истодед ва чӣ тавсия медиҳед? хеле ки шумо гуфтед аз қадиму лаён ин хушунат буд ва ҳолиам дар оилаҳо ин ҳодисаҳо вуҷуд дорад ва мо бисёртар аз он сабабе ки ман табиби амрози занона мебошам, бисёртар ба ҳомиладоро корбарӣ мекунем ва дар вақти назорати онҳо чӣ мушоҳида мекунем. чӣ хеле ки аз мо талаб мекунад занҳои ҳомиладор бояд ки то 12 ҳафтаи ҳомиладорӣ ба қайди назорати табиби минтақавӣ оянд ва дар назорат истанд то ки саломатии зан пурра аз муоина гузашта шавад ва агар ягон беморӣ дошта бошад то таваллуд кардани он солим гардонида шавад ки ам кӯдак ам модар солим бошад. ва дар бисёри оилаҳо ҳамин барои ба ташриф овардан ба табиби минтақавӣ рад мекунанд аъзоёни оила, масалан хушдоман ё шавҳараш ки ҳоло вақт нашудааст. ин зӯроварӣ ҳисоб мешавад, чунки ҳар яктаи инсон ҳуқуқ дорад барои гирифтани ёрии тиббӣ босифат. ҳозир ҳама минтақаҳое ки шаҳр, ноҳия табибони оилавӣ доранд, ҳамшираҳои оилавӣ доранд ки гашту гузор мекунанд ба хонаҳо ва аз оилае ки масалан келини нав омада истодааст унҷо рафта мегӯянд ки дар вақте ки ҳамин аломатҳои ҳомиладорӣ пайдо шавад, аллакай ба табиб бояд ки муроҷиат намояд. ва боз як чиз ҳаст ки агар вақти ҳомиладорӣ ва ягон намуди ориза, ягон намуди беморӣ дарёфт карда шавад, табибо тавсия метиҳанд барои гирифтани доруворӣ ё ки барои бистарикунонӣ бо сатҳи госпиталӣ аз тарафи ҳамин аъзоёни оила низ бисёр вақт ҳамин ба ҳамун келини нав ба ҳомиладор иҷозат наметиҳанд ки ҳеҷ гап не, хушдоманон мегӯянд ки ҳеҷ гап не, манам бемор будам, ман таваллуд кардам, туям таваллуд мекунӣ, ин ба чӣ оварда мерасонад? оварда мерасонад ба оне ки мо кӯдаки солим ба даст гирифта наметонем, ё ки дар вақти таваллуд, дар вақти ҳомиладорӣ ягон авориз пайдо шавад ки ба саломатии худи занам оқибатҳои нохуш оварда мерасонад. ва бисёртар худи табиби минтақавӣ, табиби амрози занона ба ин оила корбарӣ бисёр мешавад. баъзе вақт мо дар ин вақте ки ҳамин ҳодисаҳо рӯй метиҳад, мо сардухтура даъват мекунем, 3 кас 4 кас табибо мефаҳмонем ки мумкин нест. агар дар ин самтам мо корбарӣ мо ягон натиҷа наёвад, мо кумитаи кор ба занонам, занҳои фаъолам инҷива даъват мекунем. гап дар бораи пешгирии хушунати хонаводагӣ рафта истодааст. шумоён чӣ кор мекунед вақте ки мефаҳмед ки дар ҳамон оила воқеан ҳам зӯроварӣ шудааст? гуфтани ҳастам ки ман аз соли 2006 ҳамчун ҳайси раиси маҳаллии кумитаи маҳаллии Серибаланд кор ва фаъолият мекунам. дар муддати ин кореам ҳар рӯз сокинони маҳалла бо масъалаҳои гуногунӣ мубрими рӯз муроҷиат мекунанд. мо дар ҷояш ин масъаларо дида мебароем ва дар ҳолати ҳал нашудани ин масъалаҳо мо ба
ба ташкилоти ҷамъияти маркази гулрухсор муроҷиат мекунем. ман ҳаминро гуфтаам ки барои интихоби келин кардан ё мисол домод кардан, ин асосан падару модар бояд ҳамин чизро бинанд ки кӯрпаи нигоҳ карда помондан. ин чӣ маъне дорад? маъни якум ин ки вақте ки духтар мебарорад ё келин мекунад, дутарафа бояд донад ки ҳам аз ҷиҳати иқтисодӣ, ҳам аз ҷиҳати маданӣ ин ду оила ба ҳам мувофиқат кунад. ин чиз пайдо намешавад. асос дуюмаш ин чиз гуфтам мумкин ки хоҳем ки хушунат нашавад, забона нигоҳ доштан накор. ин аз ҳар ду ҷонибам, ҳам аз тарафи домод, ҳам аз тарафи келин. ҳамин чиза бояд падару модар пеш аз он ки хонадоршавии фарзандаш ба вай шавад, нагӯяд ки имрӯз ин бояст мебарорад, ҷиҳати маданӣ ҳам аз ҷиҳати ҳуқуқӣ паст мешавад. ин хушунат албатта пайдо мешавад. ман ҳамин чиз тавсия медодам ки якумаш мисол ҳам аз ҷиҳати иқтисодӣ, ҳам аз ҷиҳати маданӣ бояд оила баровар бошад ва забонро нигоҳ дорад. ин беҳтар мешуд. ташаккур, саломат бошед. марде ки нисбати ҳамсари худ, модари фарзандони худ зӯровариро, хушунатро раво мебинад, дар шариати дини мубини ислом нисбати ин гуна масалан мардон чӣ гуфта шудааст? ташаккур зиёд. дини муқаддаси ислом аз ибтидо то ба ҳозир ва баъдан ҳеҷ гоҳ ҷонибдори хушунат нест ва набуд. баръакс дини муқаддаси ислом ҳамеша тарафдори меҳру муҳаббат, дӯстӣ, маваддат ва раҳмат мебошад. ва агар чандин оятҳои қуръонӣ ва ҳадисҳои пайғамбар алайҳиссалоту вассаломро агар мо нигоҳ кунем, назар кунем, агар дар он ҷо башорат дода шудааст ва ҳамчунин супоришу дастур дода шудааст ки бояд ки дар зиндагӣ келину домод, яъне зану шавҳар бояд ки ҳуқуқҳои худро риоя кунанд. дар ин ҷо чандин омилҳо ва сабабҳои хушунатро зикр карда гузаштанд. ман ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки яке аз сабабҳои асосӣ, сарчашмии сабабҳо меистодагӣ ин паст будани маърифатнокӣ ҳамон шаҳрвандоне ки дар оилаҳошон чунин амалҳо, яъне хушунат рӯй медиҳад. яъне сатҳи маърифатнокии онҳо паст аст. яъне таълимоти дин оиди одоби оиладории онҳо ниҳоят ҳам дар дараҷаи паст қарор дорад. хеле дар ин ҷо муаллими азиз хеле хуб зикр карданд ки ибтидо бояд ки барои ин аз кӯдакӣ, аз айёми хурдсолӣ бояд ки фарзандҳоро бо як роҳи равиши нек таълиму тарбия дода ба воя мерасанду ба балоғат мерасанд. пеш аз оиладор кардан одоби оиладорӣ, ҳуқуқҳои зану шавҳарро бояд ки барои онҳо таълим дода фаҳмонанд. пайғамбари мо алайҳиссалоту вассалом дар як сухани муборакшон мегӯянд ки ман барои шумо ду чизро гузоштам. ҳар замоне ки агар шумо ба ҳамин ду чиз чанг зада аз рӯи ҳамин ду чиз амал кунед, шумо хушбахтии дунёву охират, саодатмандии дунёву охират, баракоти зиндагӣ насиби шумо мешавад. якеаш қуръони азимушан, дуюминаш суннатҳои пайғамбар алайҳиссалоту вассалом. ва дар яке аз оятҳо худованд мегӯяд ки ана ҳамин муҳаммад алайҳиссалоту вассалом, пайғамбари мо, барои шумо умматон як дарси бисёр ҳам зебо ҳастанд. ҳар нафаре ки имрӯз мехоҳад ки агар ман боварӣ комил дорам ки тамоми мардум мехоҳанд ки зиндагишон хушбахт гузарад, ором гузарад, бо як меҳру муҳаббат гузарад. пайғамбар худованд мегӯяд ки агар ҳаминро хоҳед, шумо назар ба ҳаёти пайғамбар кунед. ана ҳамон каш барои шумо дарси ибрат ҳастанд. барои мардҳо чӣ хеле ки шумо суол кардед, алал хусус барои мардҳо пайғамбармон алайҳиссалоту вассалом бисёр ҳам дарси зебо ҳастанд. агар мо ҳаёти пайғамбарро хонем, бубинед расули акрам саллаллоҳу алайҳи ва саллам дар зиндагишон нисбати ҳамсарҳояшон чӣ гуна муомила мекарданд, чӣ гуна рафтор мекарданд, бо чӣ гуна суханҳо ба он касҳоро даъват мекарданд. хулас бисёр ҳам бо тариқаҳои зебо. ҳатто барои мо мардҳо таъкид карда гуфтанд ки оят ҳам худованд гуфтааст ки ва ашируҳунна билмаъруф, яъне шумо ҳама вақт дар ҳама ҳолат новобаста аз ҷониби занҳоятон баъзе камбудиҳо содир шавад, баъзе хатогиҳо содир шавад, ҳам дар ҳама ҳолат на ин ки бо дағалию дуруштию зулму ситаму зарбулат, балки бо як чеҳраи кушода, сухани ширин, муомилаи хушрӯй насиҳат карда фаҳмонед, иншоаллоҳ ҳамонҳо мефаҳмад. ин таълими тарбияи ислом аст. пас мо хоҳиш мекардем ки ба хотири пешгирӣ ан ҳамин рафторҳои номатлуб дар маҳаллаҳо чӣ хеле дар ин ҷо муаллима зикр карданд, вохӯриҳо зиёдтар шавад. бо келину домодҳои нав
дар якҷоягӣ бо падару модари онҳо бо нафарҳои кам не баръакс бо нафарҳои зиёд бояд ки суҳбати вохӯриҳо гузаронда шавад ки фаҳмонем ки то чӣ андоза зан ҳуқуқ дорад дар оила, мард чӣ ҳуқуқ дорад. хеле дар инҷо бародар зикр карданд, аксаран сабабҳош нафарҳои саввуму чорум ҳастанд, яъне падару модарҳо ё ки аммаву холаву тағои дигарҳо далолат мекунанд, мобанд мемедарон, мебинед ки оқибаташ боз бадтар шуд, беҳтар нашудааст. ман боварӣ комил дорам ки мардуми мо алҳамдулилла дар кишвари азизамон 97-98 изофа фоиз мусулмон ки ҳастем, иншоаллоҳ боварӣ комил ҳаст ки мардуми мо ин чизҳои хуб дарк мекунанд ва сатҳи маърифатнокии худашонро, таълимоти дини худашонро оиди одоби олидорӣ боз мустаҳкамтар мекунанд. бошад, ташаккур, марҳамат. хушбахтии оиларо дар чӣ мебинед? кадом оила хушбахт буда метавонад ба андешаи шумо? дар ҳақиқат чӣ хеле ки имрӯз дар ин ҷо мана бисёр сухан кардем. вақте ки оила мо мегӯем ки оилаи солим, албатта ин муносибат дар оила байни анҳамин зану шавҳар мебоист ки мо бо ҷавонон анҳамин имрӯз дар муассисаҳои таълимӣ фақат синфи ба назарам синфи 10 маърифати оиладорӣ меомӯзанд. агар беҳтар мешуд ки ҳамин синфи 9, 10, 11 ба на танҳо фан боз равоншинос, психолог оиди анҳамин психологии зану мард дар муносибати дуруст ба роҳ мондан. агар анҳамин аз давраи анҳамин наврасӣ онҳо бохабар мегарданд ки психологии зану мард аз ҳамдигар фарқият дорад, яъне ки дар оила бо ҳамдигар чӣ гуна муносибат карданро, бо падару модар, волидайни ҳамдигар чӣ гуна муносибат карданро агар аз ҳамин овони мактабӣ, анҳамин давраи наврасӣ мегӯем, давре ки ба давраи балоғатрасӣ, аз анҳамин ҷо оғоз карда ба онҳо агар ҳамин хел дарсҳо ташкил карда шавад, омӯзонида шавад, дар баробари он дар донишкадаҳо низ анҳамин курсҳои 1, 2 ва вақте ки онҳо ҳанӯз анҳамин донишҷӯ мегарданду оиладор мегарданд, яъне ки анҳамин духтарак синни 18-19 ба мебурад алка оиладор мешавад, вай дар баробари оне ки вай дар донишкада мехонад, вай бевосита аллакай арӯси хонавода аст ва вай бояд ки анҳамин масъулиятҳои худро ба ҷо оварад. ин албатта хеле душвор аст. имрӯз аз сабаби он ки дар ҳақиқат имрӯз мо дар ҷамъияте зиндагӣ мекунем ки хело тез рафта истодааст, хело тез тараққӣ карда истодааст аз ҳама ҷиҳат ва барои анҳамин вақте ки мо дар анҳамин донишкада ваям бо онҳо дар алоҳидагӣ анҳамин семинар ташкил карда анҳамин оиди психологии зану мард дар бораи муносибати дуруст ба роҳ мондан, дар қаҳру ғазаб худдорӣ кардан, яъне дар бораи анҳамин чизҳо семинар ташкил карда гузаронида шавад, агар хеле хуб мешуд. анҳамин муҳити оила, муҳити психология оила агар солим бошад, меҳрубонӣ, ғамхорӣ, якдигар фаҳмӣ, яъне ки дастгирии ҳамдигар дар оила бошад, агар кӯдак инро мебинад, мешунавад, ёд мегирад ва оянда мо гуфта метавонем ки фарзандон солим ва оилаҳои солимро ба вуҷуд меоваранд. ташаккур. кадом вақт оила тинч, тифоқ ва зиндагӣ ширин шуданаш мумкин аст? андешаи шумо пешниҳод кунед. ман ҳаминро гуфтани ҳастам ки чӣ хеле ки ҳама инҷа баён карданд, дар оила як маърифат бошад. инчунин вақте ки ҳар як оилао маърифат шудан баъд байни оилава шахси нав омадан ҳама вазифаҳои худашро муайян донаду тақсим кунад. акн рӯзгорба ҳар як корҳо ҳаст ки тоза кардан, ҷомашӯӣ кардан, дигар корҳое ҳаст ки барои тозагии хона, барои зебогии хона ё дизайн мегӯем барои хушрӯягии хона як чиз як шавқу завқи баланд дошта бошанду ҳамина ташкил карда тавонанд. инчунин мардҳо ки бештар оилаву ҷавобгар ҳастанд, таъминоти оиласонӣ хушзабонӣ чӣ хеле ки баён карданд, ҳамин адар дар онда ҳар як марде ки дароду адар ассалому алайкум гуфта дарод, ҳамун оилаи чеҳраш кушода мешавад. ё бисёри мардо ки оилаи нағз нигоҳ медоранд, аздар даран аввал мепурсанд ки модарат куҷонда. албатта ё як ҳамин оилао омадан баъд як хушбӯй, як хушсуханӣ гуфтан аз тарафи мард зарур аст. инчун модароям, келиноям ҳамин хел қабул карда байни келину мард бояд
ҳамина ҷудо карда тонад, барои муроса андохта, ҳамин модарашон биёд шикоят кунад, ҳа хуб, завҷашон шикоят кунад, ҳа хуб, баъд як таҳлил кунад, як бора ғазаб накунад, ғазаба мева ҷо накунаду сабр кунад, таҳаммул кунад, фикру андеша кунад, ҳамин ҳар дошон ба чӣ хел гап гӯяд ки ҳар душ ба маъқул бошад. баъд заиф ба як сухане негӯяд, ҳамин корро кунед, ё ки модарашон бигӯяд ки ҳай ҳамин кор ино ёш, ино як таълим тид, як гапи нақс ки фаҳмонид, то ин ки ин одам ёд гирад оилаи моя дар оброша, яъне тарзи зиндагиша бештар наомӯхтиям. мисол як оила барояд авқоти зиёд тайёр мекунад, як оила камтар тайёр мекунад, ё ҷумшӯи зиёд, ҷумшӯи кам, яъне ҳамин мутобиқи оила шудан ба ҳар ду тараф чӣ бояд ҳамин ба тайёр бошад. акнун бештар чӣ хеле ки ҳозир инҷо ба гуфтанд, он оилаҳо ки китоб намехонанд ё ягон чиз намеомӯзанд, акнун аз ниёгон гӯем ин ҳазорҳо панду ҳикматҳо ҳаст. ҳаммеваи инҷо ба мо гӯем агар зиёд аст. домло чанда аз қуръонам баён карданд. акнун ташаккур, ман сухани шуморо инҷо мебурам. акнун воқеан дуруст гуфтед, шояд китоб намехонанд, маърифати динии паст доранд, умуман шояд саводу дониши казоӣ надоранд ки хушунатро барои оилаи худ раво мебинанд, лекин дар асл дар воқеияти зиндагӣ ҳастанд оилаҳое ки шояд ба маърифат, ба маданият, лекин дар вай оилаҳо ҳам хушунат дида мешавад ва зан дар кӯчаи сарсониву ҳайронӣ мондааст, шояд гумон мекунад ки агар аз ин оила равад ояндаи вай чӣ мешавад, ояндаи фарзандони вай чӣ мешавад. Занҳо бисёр фикр мекунанд. албатта ҳаминҷа ба мана соҳибони ҳизби ҳуқуқ чандин масъалаҳое гуфтанду ҷумҳурӣ ва кӯшиш кардистон дар бадали ин 30 соли истиқлолият якчанд ҳаминҷо қонунҳоям биромад. инчунин ҳамин ақди никоҳ ба як шартномаҳои оиладорӣ биромад ва як шартномаҳо газетаҳо биромад, дигар телевизион ба гуфта шуд. акнун ҳамунам ҷойҳои нағзша гифта оила ҳамин ҳолат ба наомдан пеш як хонда шинанд, як аз ҳамун шиносоӣ пайдо кунанд, чунки ҳуқуқи ин одам чӣ хел, ҳамун шартномаи ин кадом чиз ба имзо кардагӣ, ё шартномаи инашон кадом вазифаи зиммашон ба гирифтагӣ, ё аз ҷиҳати маънавиёти чӣ хел гӯем динӣ гӯем агар ҳамун аз кадом панду ҳикматҳое ки ҳаст истифода метавонанд. акнун ҳамаш бо маърифат нокида. хуб, фаҳмо ва бисёр пешниҳодҳои аҷоибро ҳам гуфтед. марҳамат, ба андешаи шумо имрӯз мо чӣ кор карда метавонем? кадом омилҳо, кадом масалан монеаҳоро бартараф кардан лозим аст то ки воқеан ҳам оила як хушбахтии комили худро эҳсос кунад, воқеан ҳам оилаи солим бошад? мо чӣ кор карда метавонем? марҳамат. мо бояд низоро аз зӯроварӣ фарқ карда тавонем. мисол низо ин як карата мебошад бемақсад масалан, лекин агар мо дар бори зӯроварӣ гӯем, зӯроварӣ бо мақсад аст, бо мақсади ба зери итоати худ гирифтани як шахс дигар шахси аъзои оила. ва ҳамчунин зӯроварӣ марҳилаҳои худро дорад. баъзеҳо гумон мекунанд ки ваъдаҳои зӯровар ба бовар мекунанд, нағз мешаванд, мегӯянд ҳамин ба тоқат мекунанд. марҳилаҳои зӯровар аз он иборат аст ки дар марҳилаи аввал дар натиҷаи ҳисси норизогӣ вай дар қаҳр кади нигоҳ кардан ё ин ки пичинг парондан ва дигар нишонаҳош кади муайян мешавад, оҳиста оҳиста вай пуравҷ мешавад. вақте ки ба ваи шиддатнок мегузарад, марҳилаи сеюм ба аллакай латукӯб мекунад, тела метиҳад ё ин ки дигар хушунату зӯровариҳоро раво мебинад ва баъд боз марҳилаи чорум мегузарад ки ин марҳилаи пушаймонӣ мешавад, яъне аз ҳамин кардаи худ пушаймон мешавад, тӯҳфаҳо метиҳад, гул тақдим мекунад, мебахшӣ, гуфта узр мепурсад ва боз оҳиста оҳиста боз ин марҳила давом кардан мегирад. ҳамин чиза мо бояд низоро аз яъне он нафаре ки одат кардааст ҳатто узр пурсатам боз гашта такрор карданаш мумкин аст. боз такрор карданаш мумкин. агар мо бештар ҳамин решаҳои зӯроварӣ нигоҳ кунем, аксара ман ҳамина гумон мекунам ки аз ҳисси норизогӣ пайдо мешавад. шекспир мегӯяд ки ман худамро хушбахт ҳис мекунам, чунки аз ягон кас ман баҳои интизорӣ надорам. лекин агар дар ҳамин ҳаёт ба таҷрибаи мо нигоҳ кунем, бештари вақт мо ҳамин интизорӣ мо ҳаст, баҳои интизорӣ. акнун ба ғайр аз ин мо бояд ки ҳар як нафаре ки ҳисси норизогӣ пайдо мекунад вай хоҳ нохоҳ ба ҳолати равонии инсон таъсир мекунад. аз ҳамин ҳолат акнун чӣ тавр баромадана ҳар як кас таҷрибаи худаша дорад ки вақте ки ба ҳолатҳои бӯҳронӣ ё ин ки афсурдаҳолӣ гирифтор мешавад, аз ҳамин ҳолатҳо барояд.
мешавад. масалан чӣ хел баромадан мумкин як роҳи онро барои мо роҳи аз ҳама қулай ин роҳи гуфтушунид бо роҳи компромисс аст. Масалан вақте ки хушдоман аз кор мебиёяд вай баҳои интизорӣ дорад ки хӯрок тайёр аст. вақте ки ба хона мебиёяд ягон сабаб шуда бошад ё ин ки ягон чикиди овора бошад ҳамон хӯрок тайёр нест. дар ҳамин ҳолат аллакай дар ҳамон худи хушдоман ҳисси норизогӣ пайдо мешавад. ана ҳамин ҳисси норизогӣ ки майдача ба ин нуқта аст оҳиста оҳиста вай калон мешавад ва баъд ба ҳисси бадбинӣ ҳисси қасосгирӣ ва ба дигар аҳвол мубаддал мешавад. ана ҳамина бо роҳи компромисс бо роҳи фаҳмонидан мусолиҳаомез амина бартараф кардан. яъне худи арёси хона бояд фаҳмонад ба хушдоманаш ки шояд фарзандаш кӯдакаш гирия кард масалан бале ё ин ки хушдоман ки барои чӣ ҳамин хӯрок тайёр сабабиша пурсанд ҳардуи онҳо метавонанд ҳамин масъаларо ҳал кунанд. ҳолатҳои зӯроварӣ инҷо матраҳ гарда новаста аз ҳамаи ҳолатҳо ҳар як инсон мана дар асоси моддаи 5 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон ҳар як шахс ҳуқуқи озодии шахс арзиши олӣ эътироф шудааст ва ягон шахс ҳуқуқ надорад ки нисбати дигар шахс зӯровариро раво бинад. барои ҳамин мо бояд дар ҳама маврид якдигарфаҳмӣ мана маълима чӣ хеле ки қайд кардан бояд дар оила якдигарфаҳмӣ гузашт кардан бахшидан ва ҳамчунин яке аз сарзадани анамин зӯроварӣ дар оила ин бетарафӣ мебошад. яъне вақте ки зану шавҳар бо якдигар низо мекунанд дигар аъзои оила аз ҷумла хушдоманд ё хусур яъне дахолат намекунанд бетарафиро ба муросон намебиёранд бетарафӣ мекунанд ин ҳам оварда мерасонад ба намин ҳолатҳои зӯроварӣ дар оила. имрӯз дар шӯъбаи кор бо занон ва оила маркази машваратии ҳуқуқӣ амал мекунад ки дар он ҳуқуқшинос яъне ба таври ройгон ба шаҳрвандон кӯмакҳои ҳуқуқӣ мерасонанд ва мо он аъзои оила на танҳо занон хушдомандҳо ва мардҳоро низ қабул мекунем ва ба мо муроҷиат мекунанд он оилаҳое ки он шахсоне ки нисбаташон зӯроварӣ дар оила раво дида шудааст. ва мин баъд низ мо шӯъбаи кор бо занон ва оила дар якҷоягӣ дар ҳамкорӣ ва ҳамбастагӣ бо тамоми субъектони пешгирикунандаи зӯроварӣ ва аслан гирем дар самти пешгирии зӯроварӣ дар оила ё нисбати зан бояд тамоми аҳли ҷомеа бояд корбарӣ карданашон дар кор аз ҳамон аъзои оила сар карда аз ҳамсоя сар карда то мана мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ шӯъбаи кор бо занҳо ва оила ва дигар субъектоне ки инҷо барои пешгирии зӯроварӣ дар оила масъул ҳастанд бояд якҷоя корбарӣ кардан дар кор. бале ташаккур. хушбахтии занро пеш аз ҳама шумо дар чӣ мебинед? бигзор он мардҳое ки имрӯз барномаи моро тамошо карда истоданд сармашқи кори худ қарор дода бошанд ва донанд ки дар кадом ҳолат зан хушбахт аст ва умуман нисбати зан умуман нисбати дигар аъзоёни ҳатто оила зӯровариро раво дидан ин кори худ нест ва ин гуноҳ ҳам ҳаст. албатта зан ҷисман худаш зебо мебошад. албатта ман хушбахтии занро хушбахтии инсон аз худи инсон аст. агар инсон хушбахт шуданро ба худаш мақсад карда монад ӯ албатта хушбахт мешавад. агар хоҳӣ ҳаётатро месозӣ, гар нахоҳӣ ҳаётатро месӯзӣ. агар хоҳӣ ширин сухан шуда метавонӣ. бад сухан инсони бад шудан хеле осон аст. бо як сухан дилозорӣ кардан хеле осон аст. вале барои инсони хуб шудан меҳнат кардан, якдигарро фаҳмидан, ҳурмат карда тавонистан, ба якдигар муҳаббат дода тавонистан лозим мебошад. агар ҳамин як оила аъзоёни оила ба якдигар меҳр дода тавонанд а якдигар меҳр гирифта метавонанд. муҳаббат дода тавонанд муҳаббат гирифта метавонанд. албатта яке аз донишмандон гуфтанд ки хушбахттарин инсон он аст ки агар дар оилаи худ хушбахт бошад. инсони хушбахт мартабаш ҳам баланд шуда метавонад агар оилааш тинҷ бошад.
оила тинҷ набошад инсон ҳаётанда пеш рафта наметавонад. ташаккур. Акнун ҳамин нест бо зӯроварӣ гӯён ҳамин гуфтаҳоро мо шиёри зиндагии худ карда метавонем, бо ҳамин барномаро ҷамъбаст мекунем. албатта ҳамин тавр гуфта метавонем, барои он ки мана чавзе ки муаллима гуфтанд, зан кадом вақт худашро хушбахт меҳисобад, хушбахт ҳамон вақт месозад ки вай фарзандонашро ба воя расонд. албатта шавҳарашро ба шавҳараш итоат кард. Вай ҳамеша гуфтаҳои ҳамон дар оила мешудагиро ба худ қарор қабул карда истода ҳамонро кард. Зан ҳамеша хушбахт шавад ва албатта зӯровариро нест бо зӯроварӣ гуфта онро ба худ қонун агар ҳисоб кунад, албатта зӯроварӣ аз байн меравад. Ташаккур, саломат бошед, марҳамат. бигзор дар ҳар як оила меҳр бошад, муҳаббат бошад, якдигарфаҳмӣ бошад, дар он оила пеш меравад, чихеле ки муаллима гуфтанд, ва он оила хушбахттарин ба ҳисоб меравад. хушбахтӣ аслан гирем ченак надорад. мо метавонем бо як кӯчактарин чиз худро хушбахт эҳсос кунем ва чихеле ки инҷо андеша баён гардид, албатта хушбахтии зан ва хушбахтии мард ва дигар аъзои оила низ аз оила вобаста аст. Яъне танҳо зану мард метавонад ки дар оила худро хушбахт эҳсос кунад ва имрӯз фарзандони мо низ вақте ки манамин оила вайрон мешавад, пеш аз ҳама кӯдакон фарзандони мо ҷабр мебинанд ва барои ҳамин ба хотири он ки дар оянда кӯдакони мо хушбахт бошанд ва онҳо низ тавонанд ки як оилаи хушбахту солима бунёд кунанд, ҳамаи мо бояд бо ҳамин меҳру муҳаббат нисбати инсонҳо ва нисбати ҳамдигар оилаи хушбахта бунёд кунем. оилаҳо бигзор ҳамеша пойдор бошанд, устувор бошанд ва ҳамаи мо дар якҷоягӣ метавонем ки анамин хушунати оилавиро барҳам диҳем, пешгирӣ кунем ва як дараҷа гуфтан мумкин аст ки коҳиш ҳам дода бошем. боқӣ саломату сарбаланд саломат бошед. Ташаккур. чихеле муаллима дар пеш қайд карданд, муроҷиатҳо бештар зиёд шудаасту вобаста ба зӯроварӣ дар оила. лекин мумкин як тарафи мусбит дошта бошад ки занҳо ҳуқуқҳои худашонро фаҳмистодиянд. бо воситаи ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ фаҳмистодиянд ки ман ҳуқуқ дорам ки ба ягон ҷо муроҷиат кунам, ҳуқуқҳои худама, яъне ки ҳимоя карда тавонам. аз ҳамин сабаб мумкин зиёд шуда истодааст. лекин тибқи таҳлилҳои оморӣ содиршавии ҷиноят бо сабабҳои муноқишаи оилавӣ нисбат ба солҳои қаблӣ кам шудааст. инеш пешравӣ мешавад. خب меҳмонони азиз, оғози барномаи мо хеле хушҳолкунанда аз он наворе ки тамошо кардем ибтидо гирифт, яъне мусбиву позитивӣ оғоз шуд ва ман мехоҳам ки анҷоми барнома низ ана ҳамин тавр бошад, ҳамин хел хушҳолкунанда гузарад ва имрӯз ба барнома мо ду нафарро даъват кардем. Ин оила оилаи чашм нарасад, албатта тифоқ мустаҳкам бошад ва оилаи хушбахт ҳам ҳастанд ва ин ду нафарро имрӯз дар сатҳи вилояту ҷумҳурӣ ва берун аз кишвар низ мешиносанд, эҳтиром мекунанд. аз зиндагиномаи онҳо мо борҳо гузоришҳо омода карда тавассути телевизиони симои мустақили якум низ намоиш додагӣ ҳастем ва он нафаре ки мегӯяд дар зиндагӣ муаммо ҳаст, мушкилот аст, проблема ҳаст, бигзор бо суруду мусиқӣ онро сабукборона паси сар кунад, чунки зиндагӣ пастиву баландиҳо худро дорад ва инҷо ман ба студия Элдорбек ва Нодира бегимро даъват мекунам. марҳамат, хуш омадед ба барномаи имрӯзаи мо. пеш аз ҳамаи мо инҷо нишастагон сеҳри хушбахтии оилавии шуморо фаҳмидан мехоҳем. ассалому алайкум тамошобинони азиз, ман бисёр хурсанд ҳастам, хушбахт ҳастам ки ҳамроҳи шумоён дар инҷо ҳузур дорам. ба масъалаи саволи шумо ягон хел сеҳр нест, ягон хел ин зиндагии муқаррарии шумо аст. бале, зиндагӣ аст. хай вақте ки зану шавҳар камтар гапашон мегурезад, ягон супориш медиҳанд, аз хотирам мебирод, серкор мешавам. вақте ки мана ҷанг мекунанд ё дигар, ба фикри ман гирия кардану арӯз карда рафтан хел кардан дар кор не, 6 гапзанон карда суҳбат кардан дар кор. ҳамин супоришро ба ман додед, мана аз хотирам баромадааст. барои ҳамин аз шумо бахшиш мепурсам, дигар такрор намешавад гуфта. вақте ки суҳбат мекунед, муошират мекунед, ба фикрам ҳамаш хуб мешавад.
саломат бошед Элдорбек. Ман бисёр мехостам ва як ҳамин калимаи калидии шумо ё ҷумлаи калидии шумо дар ҳамин ҷо дар студия садо диҳад. Шумо нисбати ҳамсари худ изҳори муҳаббат карда метавонед? Нодира бегим, ман шуморо дӯст медорам. Офарин. бигзор ана ҳамин ҷумлаи ниҳоят калидӣ дар ҳаёти ҳар як шахс бошад ва ҳар як мард ва ҳар як зан ана ҳамин муҳаббати худро ҳама рӯза давоми рӯз 5 маротиба 10 маротиба такрор кунад. фикр мекунам ки дар вай оила хушунат зӯроварӣ албатта ҷой дода намешавад. марҳамат, мо бисёр мехоҳем ки шуморо шунавем. حسنت زی جهان چشم مرا دوخته است عشقی تو به جانم آتش افروخته است از بس به دلم دست درازی کردی از بس به دلم دست درازی کردی دستت زی حرارتی دلم سوخته است جان دستت زی حرارتی دلم سوخته است جان جانم لای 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 دلم کباب است جانم لای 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 دلم کباب است تو چشم دل برم جام شراب است آی رو باب است دل کباب است آی رو باب است دل کباب است دلدار به من گفت چرا غمگینی در بندی کدام دل برکی شیرینی برگشتم آینه به دستش دادم برگشتم آینه به دستش دادم گفتم که در آینه کی را میبینی جان گفتم که در آینه کی را میبینی جان جانم لای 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 دلم کباب است جانم لای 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 دلم کباب است تو چشم دل برم جام شراب است آی رو باب است دل کباب است آی رو باب است دل کباب است جسم شوم تو روح و جانش باشی گر دل بشوم تو در میانش باشی گرش شوم به خاک پای تو فتم گرش شوم به خاک پای تو فتم گرچه شوم تو مردمانش باشی جان گرچه شوم تو مردمانش باشی جان جانم لای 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 دلم کباب است جانم لای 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 دلم کباب است تو چشم دل برم جام شراب است آی رو باب است دل کباب است آی رو باب است دل کباب است саломат бошед. ташаккури зиёд. хуш омадед ба барномаи мо ва албатта ман боварӣ дорам ки фарзандони неку солиму солиро ба воя мерасонед ва боз солиёни дароз дар саҳнаи ҳунар хуб ҷилванамоӣ мекунед, ҳунарнамоӣ мекунед ва аз баромади шумо мо мухлисонатон шоду мамнун мешавем. хуш омадед. саломат бошед. хуш омадед. ташаккур. ҳар боре ки дар ҳамин мавзӯъ мо дар студияи печутоби замон суҳбат мекунем ба ростӣ ки афсӯс ҳам мехӯрам. ҳаёт ки танҳо як маротиба барои инсон дода мешавад, онро бояд тавре гузаронд ки барои рӯзҳои рафта афсӯс нахӯрем. ин гуфтаи нависандаи бузурги рус Николай Островский аст. онро ҳама хуб медонанд, аммо на ҳама риоя мекунанд. дар ин умри кӯтоҳе ки ҳаст, аз мову шумо танҳо
номи нек, меҳрубониву ҳамдилӣ ва ҳамдастӣ мемонад. боқӣ ҳамешакӣ дар хотир доред. зиндагонӣ бо муҳаббат ширин аст. мо бошем оилаҳоро тинҷу бехушунат, кӯдаконро хушбахти даврон дидан мехоҳем. барои иштирокатон дар ин барнома сипос. То барномаи дигар дар паноҳи худо бошед. хайр.